Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай духтарако бисёре пурсидастиянд ки мир обув куҷо рафтагиай. Духтаро мир обува тарафи Тилобозор чорум дарвоза подвал овардагиянд. Марамат каседа дар корай биёен иҷада ҳозима магазини Олияра шумода пешниҳод мекунам бороша аксияи калонтарин рафтестай. Муштариони ин магазин аллакай медонанд ки чӣ қадар обувҳои качествени занона доранд. Чӣ намуд боре ки ҳозир мебинен аз 100 сомон то 200 сомон шудага. Иҷада ҳатто пойафзолое ҳастанд ки 500 сомон буданд, ҳозир бошад аксияда 200 сомон шудагиай. Марамат хоҳишмандо биёен бо айпеш хитон бинен. Ва тамошобинони азиз, ба диққати шумо мерасонам ки касоне ки аз 5-6 обув зиёд мегиранд, як обуви дигар, як туфли фасони дигар туҳфа мешаватона. ҳатман биёен. Чӣ тавре гуфтам, иҷа макони арӯсакои марамат биёен. Чӣ намуд пойафзоле ки мехоҳен пайдо мекунен. Ина духтарако тарафи Тилобозор мебиёен, чорум дарвоза зер бино, яъне подвал магазини Олия. Бинен чӣ аксияҳои нағзай ворид мегардем. Шумода нишон метим якта ба якта. Аввал 100 сомонаошон духтаро нигоҳ кунен, 300 сомона пойафзол иҷада 100 сомон шудагиай аксияда. Бинен чӣ балеткои фасон, туфличакои хушрӯ качествои олиянд духтаро. Марамат бо як бор хитон биёен бинен ки дар ҳақиқат ҳам чӣ хел качествоошон нағзай. Манай хели нархи ягон ҷода нестай. Аз ҳисобе ки магазиншон ҷошон дигар шудагиай, аксияи калон пешниҳод кардагиянд духтаро. Клиентошон биёен ина ҷошона дигар кардан. Ира бинен чӣ хушрӯ 100 сомон. Кадомеша ки мегирен иҷада 100 сомонай. Ҳозир дигар намудошам нишон метим 100 сомона, баъд бо баъдан 200 сомонаҳошона пешниҳод мекунем. Мана миноям ҳамаш 100 сомонӣ шудагиай духтаро. Бинен чӣ фасонакан ҳамаи моделҳо ҳастай. Мана аз ин тараф ҳам ҳами хел. Ма рақамашонам мемонам, мабодо суроғара ки наёфтен, барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунен. Ира бинен лорикои фасон, инам хел ваяко ҳастай, макасимкои хушрӯ. Чизе ки мебинен 300 сомон буд, ҳозир бошад аксияда 100 сомон шудагиай. Дер накунен, ҳама намудуш ҳаст. Мана иша бинен чӣ фасончаяй. Хулас беҳтарин моделҳо, аксияи беҳтарин шудагиай барои шумо. Танҳо дар магазини Олия. Мана ира бинен чӣ сабукакай бо. Чӣ модели хоҳен иҷада ҳаст. Качестваш гарантия дорад духтаро. Бо биёен хитон муқоиса карда бинен. Мана фасониша бинен охе. Дар як навор ҳама ира нишон дода намешава, лекин шумо биёен духтаро, выборшон беҳтаринай. Чӣ намуде ки шумо дар кора иҷада меёбен. Ана тамошобинои тарафа бинен. Инам иҷа чизе ки мебинен 200 сомон шудагиай. 500 сомон, 450 сомона пойафзолан, ҳамаш 200 сомонӣ шудагиан. Ина бинен аксияда 250 кардан 500 сомонора. Леки ба хотири шумо, ба хотири подписчикони канали мо биёен ҳамаша 200 сомонӣ шумода пешниҳод мекунанд. Бинен чӣ хушрӯ, беҳтарин моделҳо, беҳтарин качество барои шумо бо нархи хубу дастрас духтарако. Дар як навор мисол ҳамаша намеша нишон дода, леки боварӣ дорум омаден шумо мехостагӣ пойафзолтона аз иҷа пайдо мекунен. Мана бинен ҳама намуд каблук ҳаст. Чӣ модели шумода дар корай, шлёпка, бастаношки, туфли, макасимка, чизе ки хоҳен дар магазини Олия пайдо мекунен. Бо нархи хубу дастрас. Намино ҳамаш 200 сомонӣ шудагиай. Бинен 450 сомон будан, ҳозир 200 сомонӣ шудагиай. Мана то ҳатто инам хел ваёшона мондагиян ки анам хел нарх доштан ино. Ҳозир боша шумода аксия карда 200 сомон пешниҳод кардагиян. Пойафзолошон гарантия дора ки качествои беҳтаринай. Мана туфличаакора бинен чӣ хушрӯ. Арӯсако касе ки барои тӯй попӯшӣ гирифтаниен, ҳатман биёен аз басанӯшкаву шлӯпки сар када то вая доранд сапагира. Хулас мана бинен ҳамаи ҳамин хушрӯгӣ, ҳамаи анамин качество як нарх шудагиай 200 сомон. Мана ин модело бо 500 сомона будай, ҳозир бошад аксияда 200 сомон. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвона иҷа тарафи Тилобозор подвал, чорум дарвоза подвал магазини Олия навистагай. Саршавии наворда нишон дода будам. Ба зудӣ меёбен суроғара духтаро. Ира бинен чӣ фасонакан. Мана аҷоибот ҳамаи ҳамино духтаро
200 сомон. Мана дидин? Аҷоиба кайқа. Хушрӯ. Чизе ки гирен ҳаст. Чӣ тавре гуфтам интихобшон беҳадам зиёдай. Мана. Чӣ моделеш мода дар кора иҷада меёбен духтаро. Ба ҳазур биёен, ай пеш бинен. Мана. Духтарако хутун медонен ки пойафзолои Мир обув чӣ хел хушрӯан. Качествои нағз доран. Мана. ҳамаи ҳаминора 200 сомон кардагиан. И хеле аксия дига намешава. Барои ҳавай аз фурсат истифода бурда ҳозир биёен духтарако бинен, тамошо кунен, интихоб кунен. Харидорӣ намоед. Ёра бинене фасонан. Ина инора бинен духтаро. Хулас иҷада болорикои фасон астай 450-500 сомоноҳо ҳамаш 200 сомон. Мана ин модели туфлиёям ҳаста, ина ин ваёям ҳаста, шлёпкиё бинен. Хушуча ҳамаи ҳамино 200 сомон духтаро. Мана ин туфличошона бинен. Чӣ намуд каблукеш мода дар кора иҷада меёбен духтаро. Мана. Дар як навор чӣ тавре гуфтам, ҳамаира нишон дода намешава, ҳамаи зебогира. Хубтарин ки хутон биёену ай пеш тамошо карда интихоб кунен. Мана. Ёрша бинем бо. Арусако ҷои шумояй ҳатман биёен. Чӣ намуд обуфе мехоҳен, чӣ кадом ранге дар кораитона иҷада меёбен. Ҳам моделоша, ҳам рангоша. Ёра бинен бо новинко. Мана 200 сомон. Качествои беҳтарин 200 сомон. Тарафта ба саношкоҳоям аст. Ира бинен хиқа хушрӯчаян. 200 сомон духтаро. Хеле нарх ягон ҷода нест. Мана. Ёша бинен чӣ хушрӯча. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 4-ум дарвоза зер бино, яъне подвал, магазини Оля навистагиам. Подвал ки ворид гаштен, магазини Оля ҳатман биёен. Аз 100 сомон сар карда то 200 сомонаш мо метавонем пойафзолои 500-600 сомара харидорӣ кунем.